Ассалому алайкум мухлисон ва подписчикои канали Сауду ТВ. Бародаро ҳама соза хубе иншоалло ба ҳаматон як хабари хушай ба ҳама бародаро ки тӯли чанд моҳое ки моҳои дароз жда доштанд ки границаҳо кай ҳуй мешава кай ҳуй мешава. Ин акаи бародаро имрӯз мо рафта дидем ҳуй мешида билетфурӯшаке ки билет фурӯхта сабдан нафурӯхта сабдан то есть касоне ки билет гирифтаган моҳи марда пешаи карантино билет гирифтаган ҳамо метавонанд як 2 сентябр уже 2 сентябр реси якум мешава насиб боша 2 сентябрда метавонанд чӣ кунанд паранд бираванд Россия чанд шаҳрое ки ҳуяй метавонанд ҳамон шаҳрҳо бипаранд карчи анаки баъди якум ё 2 сентябр мешава ҳуй мешава границаҳо. Касоне ки доранд билет гирифтаган билеташонро маҳкам кардаги нестанд мисол пулша гирифтагӣ нестанд ай куҷое ки билет хардагед номерои авиакассара ҳасташ шумо занг бизанед мисол билетатонро дар переофор мекунед дар ин числое ки якум да не дуюм числада мешава метавонед бире Россия. Ами ваъдамо додан рӯзи дуюм ина рӯзи шашум уже билети моро переофор мекарданд. Мақсад ай мара не ая ҷияна переофор мекарданд ӯ мақсад пулша гирифтагӣ набуд мерава Россия. ин хабара ба ҳама бирасонед иншоалло ки бо ҳама да ҳуй мешава билетфурӯширо сар мекунанд лайк пайк подписатсияра ҳама ҳам хел чизое ку ҳам хел кунед бародаро дар паноҳи Аллоҳ бошед.